рости гап ман мухлиси доимии рӯзномаи Хатлон ҳастам ва Обуна ҳастам. ва вақт мутолиа мекунам ва газетаи беҳтарина ва соли равон челе ки ба шумо маълум аст, ин газет 90-сола мешавад ва як чиза бояд қайд кунам ки ҳамин сол худаш як 2 моҳ пештар аллакай ҳар ҳафта 2 маротиба ин газета нашр мешавад. беҳтарин газета аст ки чизои ҳамаи ҳодисаи ҳамаи ваёи дар вилоят мешудагӣ дар ин дарҷ карда мешавад. бинобар ҳамин аз фурсати муносиб истифода бурда ба кормандони редаксияи газетаи Хатлон ки имсол 90-солагиашро ҷашн мегиранд, аз сидқи дил кормандони ин рӯзномаро табрику муборакбод мегӯям. барояшон барори кор қалами тези буруро таманно дорам ва хоҳони онам ки дар солҳои оянда ин рӯзнома на ҳатто 2 маротиба 3-4 маротиба дар як ҳафта нашр шаваду мардум аз ин ғизои маънавӣ баранд.